اینجا یک سوال دیگر اومده رسیده است از تماشابین ما. یک انسان در همین ماه صدمه رخ داده است و 20 روز بیهوش خواب کند، برای وی نماز و روزه قرض میگردد؟ گفته سوال دادند. намоз аз зиммаи ӯ ба қавли баъзе уламо вақте ки зиёд ки шуд аз як шабонарӯз соқит мешавад. як шабонарӯз агар беҳуш бошад қазо хонда медиҳад, барои ин ки ин дар умри инсон ин хел ҳодисаҳо шуданаш нодир ҳаст ва 5 вақт намоз ё 6 вақт намозро хонда додан ҳеҷ боки надорад. лекин вақте ки 20 шабонарӯз мешавад, аллакай 100 намоз мешавад. 100 намозро хонда додан душвор мешавад. баъзе уламо раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд ки соқит мешавад, аммо рӯзаи моҳи рамазон соқит намешавад. барои чӣ? барои ин ки дар як сол як моҳ ҳаст халос, ва дар ғайри рамазон он одам агарчи беҳуш буд, ӯ бемор аст. беҳушӣ ҳам бемор аст. бемор рамазонро қазо медорад. чӣ хеле ки занҳои бемор 5 рӯз 3 рӯз одати моҳона доранд, сабаби рӯза надоштанашон ҳам узри беморишон ҳаст. ин беҳуш одаме ки 20 рӯз дар садама хоб кард, рамазонро кай вақто ки имконият ё фурсат ёфт қазо медорад, лекин намозҳояшро, яъне намозҳо соқит мешавад аз ҷиҳати бисёр буданаш. агар хонад хуб аст. бале,